намедонанд мардум чӣ кор кунад. Якташ мега маска дар кор, як кас мега маска дар кор нест. мерем ай ҳама маскаи простойтарин дар даст май об мегзарона. яъне барои ҳамин мегӯянд ки ҳаматон пушен, барои давлат ҳамаи мо касал. This is New York. кашум овозим хушрӯтар биёя, ҳаматон мая фаҳмен. Салом алейкум мардум, ма Парвиз, ай Нью Йорк. Чӣ хеле ки дидесем Бруклин Бриҷ, яке ай туристически ҷойи Нью Йорк. Кадом туристе ки набиёя, ҳатман ҳама корша мепартоя, мебиёям пешаи мозда, ягон сурат мегира. Анако зипинен чӣ ке холия, ҳисоб кунем ки як ма истодагиюм. Вай вақто мо рӯз мекофтем, аз соатоша аниқ мекардем ки кай ҳамиҷа одам кам боша, ма биём ҳамиҷа дар хушрӯ, инам хеле бестум мая сурат бигиранд монанд дар Инстаграм, дар Фейсбук. Лекин афсӯс коронавирус дидестен ҳама маска кати, ҳама саргардон, намедонанд мардум чӣ кор кунад. Якташ мега маска дар кор, як кас мега маска дар кор нест. Ай ҳамун ҳисоб мерем. ҳамин рӯз дар дастам як 3-4 намуд маскае, хеле маскаи худмай. ҳамда мехостум шуморо бародарои тоҷик, муҷиро, ба ҳама халқе ки мая тамошо мекунанд, мехостум кӯтоҳ карда дар бораи информатсияе ки ман аз интернет ҷамъ кардагиюм, аз бисёр сайтҳои интернет, аз бисёр ютубо, каналҳои духтуро ҷамъ кардум. Мехоҳам шумода пешниҳод кунам ҳамин информатсияи ҷамъ кардагиман. мерем ай ҳама маскаи простойтарин дар даст май, простой маска. ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения, яъне ки тоҷикиш кати агар перевод кунем, корхонаи байналмилалии тандурустӣ, яъне ки ҳаваё дар Америка, дар сайтҳошон дар ҳама ҷо мегӯянд ки пӯшидани маска шарт нест одами созда. Яъне ки ҳамин маска барои одамои касалай. тарзи пӯшиданшам нишон метиҳум, сафедш кати ай дурун мепӯшен, кабутуш ай берун. Барои чӣ? Барои ки сафед вақте ки ягон хе касал бошен, ягон вақти сулфидантон хун боша дар дурунтон, штоби пайша шумо дар инҷа бинен. Болош оҳанча дора бисёрша. Вақте ки мепӯшен, оҳанчаша қат мекунен, гирди бинитонда рӯтон кати мекашен инаи маска. яъне ки айсшам шикофӣ дора, ай болошам шикофӣ дора, айсу. Агар ихе гирен дурӯза обам пур кунен, об мегзарона. яъне ки як вирусе ки датаво майдаай, ки вай ба микроскоп, даже духтуро мебинанд ба чиз микроскоп, ба як азобо меёбанд бар специални микроскопо, хиёлтон ай дуруни намегзара. ай ҳамун ҳисоб пӯшидани ин маска шуморо ай ягон хел вирус, ай ягон хел касалӣ озод намекунад. агар сайтҳои здравоохраненияи имина ҷаҳония тамошо кунен, агар ваё мегӯянд одамои касал пӯша. барои чӣ? Барои ки вақти шумо месулфен, вақте ки мекунен, вақте ки акса мезанен, штоби чириз ҳамин маска ҳамо аксаотон берун наброя. в основном одамои касал мепӯшен гуфтагиянд. лекин ҳозир ҳукумати Америка, тамоми ҷо, тамоми ҳукумат, тамоми меро, конгрессмено ҳама мегӯянд ки ҳаматон пӯше. мақсади пӯшидани маска дар чиай? ягон кас намедонад ки касалай, ки созай. тест меспорид, тесттон баъдаи чанд ҳафта меброяд. барои ҳамин мегӯянд ки ҳаматон пӯшен. барои давлат ҳамаи мо касал, ҳамаи мо наситили вирус. ай ҳамун ҳисоб мо мепӯшем ҳамин маская ки штоби насулфем.
Ма бисёр супермаркетҳода медурам ин маска вақти чӣ ба 2 соат 3 соат пас маскара иваз кине мега. Агар шумо касал бошед, агар шумо сулфидеста бошед, ҳамун туф, ҳамун хилм, ҳамун чӣ чизе ки айдурунтон меброя, вақти баъзе одамҳо аз вақти гап задан айданашон туф мепарам, ҳамун туф ҳамида ҷамъ мешавад. ҳамин маскада. Маска вақте ки тар меша, дар рӯи одам ягон хел тарики расид, шумо мехоҳед маскатона расен, туғрӣ кинен ё хорен. Ин кор нодурустай. Ин ҳама сулфидум. Сулфан монда дурун. Камтарак таришки монд, ман вақте ки рума ба маска мерасум, ҳамун вирус мешад ба чиликом. На чиликом да ки гузашт, ман агар рози оҳана расум, ҳамин вирус мегзара оҳанда. Ай ҳамун ҳисоб коргарое ки дар супермаркетҳо кор мекунен, коргарое ки боркати сарукор дорен, коргарое ки непосредственно магазинҳода кор мекунен, илтимос вақте ки маска карден ҳаракат кунен, нарасен, барое ки касале ки дар шумо дар маска мечаспа, вақте шумо ба дастон ҳамин ки расиден, нугоҳи чиликтонда вирус медроя. Ай ҳамун ҳисоб пастайна дастотона шӯен. Ин маскатон дар ягон кор лозим нест. Агар ҳис кинед ки шумо касален, агар шумо дистансияи 2 метра доштан тонен, ҳамин маска кати гарден, шумоам аз вирусҳои ҳархелгуна воридот шуданаш медора. Лекин коронавирус агар мошинда шиштагӣ бошен, ҳар се ҷуратон шиштаген, ҳар сетона ҳам хели маска пӯшидагӣ бошен, ин ягон хел фоида намебиёра. ҳамун се одаме ки мошинда шиштагиянд, барое ки шумо дистансиятон беҳад наздикай, ин маскатон ягон вируса намедора. Ин маска барои бисёр вақтои бежда оператсионида мепӯшиданд ки ҳам вақти оператсия ягон туф-пуф дар дуруни ҷарроҳӣ набиёя. ин буд дар бораи ҳамин маска. Мерем дигар намуди маскада. Як бо чанд ҷода дидан ман ёфтум маскои KN95. ин чӣ маъно дорад? KN95 ин 95% вирусотона медоштай. 95% гирду атроф будагӣ чангу чамолара медора филтратсия. Тарзи пӯшиданаш нами дастон на диден ду намудай. Пӯшиден оҳан дорад дар болош, оҳан кати рӯитона маҳкам мекунен, я ҳаракат кунен ки тамоми рӯтон маҳкам боша. Диден вақти нафаскашӣ инҷа специальный филтр мондагиам дар дурунуш, лекин дар бисёр ҷоҳо ина маскара коробкаш дар бисёр ҷо навистагиам FFP2 protection, агар аҳамият додагӣ бошем. Яъне ки FFP2 protection гуфтагиш чанд намуд маска ҳаст? FFC ҳаст, FF2. FFCш одамое ки непосредственно операционида ҳамин хел касалои вируса лечение мекунанд, ҳамода желательно FFC protection бояд пӯшанд, ё ин ки FF2 ки ҳамхели филтр дорад. Барои ҳамин духтуро, медико, яъне ки чӣ мегӯянд, одамое ки касала непосредственно дидестанд ки сулфидестай яке аз симптомои ҳамин коронавируса дора, илтимос аихе маскаотон напӯшен. ин шумо ягон хел ягон чиз шуморо намедорона. ҳаракат кунен, агар надошта бошен ин маска, айн хел маска гирен, агар ин хел маска надошта бошен, ҳаракат кунен, айн хел маска кати ҳамун ҷарроҳито набинен, барое ки пӯшидани ин хел маскаҳои простой илтимос ин чиз хатоай накунен. Илтимос бо як бор дигар ҳам саломатии худтона зарар мерасонен, ҳам баъда шумо як касали дига биёй, агар вай касалам шумо яъни заражат мекунен. кудаш рафтан гирем, ҳамин упаковкаш дам навистагӣ. Бисёри одамои мо ин маскара многоразови мегӯянд мепӯшанд, афсус хато мекунен, ин многоразови нест. Шумо метонен як хона равен, отдельно як косада ягон чида шӯен, пох кунен, пӯшен. Бисёриҳо мегиранд офтобда кашол мекунанд, илтимос накунен, безеба хушрӯ нест. Ман бисёр ҷода дидум ҳамхел маскаҳои арзонро гирифтагиянд, дар пушти оинаашон кашол кардагиянд. ин чиза накунен, безеба як косачада гирен, ягон оби гарм кати шӯен, пох кунен, пӯшен, метонен. Барое ки ин чизо барои шумо уқа сахт фоидаи калон намерасона ин маскаҳо. Дар ҳолате ки касален, пӯшен, барои дигар одамҳоро ҳамин вабо мақсад дорондан. Мерем асосии маскада. Нархҳои маскаҳоша хеле баъди вай мегӯм. Мана ин маска, номи ин маска агар дагӣ бошем филтр дорад. Яъне ки
ай дурунуш агар ман шумо нишон диҳам гирду атрофуш полни маҳкамай як ҷои нафаскашӣ дорад, яъне ки нафаси шумо а як ҷо медроя, а як ҷо меброя. яъне ки агар шумо анализтона супориден, шумо созен, касал нестен, ягон хел мақсад симптомо нест, на месулфен, на температура дорен, ягон хел таст надорен, ё ин ки анализтона супориден, гуфтан не бародар коронавирус нести, агар тарсидеста бошен, айна ин маска бояд пушен, барое ки ин тамоми рӯтона маҳкам мекунад. Ман нишон диҳам. Ядша ай боло, ядша ай поёни гӯш. ҳаракат кунед, дуруни маскатона дастон кати нарасен, агар дар хона шудагӣ бошен. Уже ма ҳис кардестам, дидем болошам қат мекунен, гирду атроф пурраги маҳкамай. Даже нафаскашиам ай ҳамин филтр беҳад қиндай, барое ки ай як ҷо нафас кашидестен. ай дига варианти ай гирду атрофи маска дромадани ин вирус ягон хел фоида надорад. барои ҳамин духтурои азиз, медикои азиз, касе ки кор мекунад дар ҳамин соҳаи тандурустӣ, ҳаракат кунен. вақти касал мебиёяд, шумо бисёр касалокативо мехӯрен, бисёр касалода муроҷиат мекунен, илоҷиш боша ай ҳамин маска харен. афсӯс дар Америка ин маскаҳо нест, агар не як бало мекардем мегирифтем шумо да ҳамчун дастгирӣ ягон 100 дона роӣ мекардем, не ки нест, ягон ҷое офта намеша. И бо аз чорни рынок мехарӣ, и ҳар якташ $15. Рӯз ман $15 харидум. Инуш боша $6 як донаш, ҳамино 6. акисанда будагӣ боша як пачкаш пеш $50 мефурӯхтанд, 50 донаша, ҳозир боша фуровардиан $35 шидиста. уже нафаскашии ман беҳад вазбин шид. ҳамун ҳисоб мекашум ин маскавам. мақсади видеои ман дар асос барои ҳамин маскаҳоро ман ҳозир шумо дар видео кардастам, барое ки бисёри мардум намедонанд. боз як бор мегӯм, бародаро, агар шумо касал бошен, илтимос ҳаракат кунен, ай хона наброен, барое ки шумо метонен причина шавен дигар одамда касал кардан, дигар одам ай ҳисоби шумо метавонад касал шидан, яъне вай одама оилаш аст, вай одама падар модари калонсол доранд. ай ҳамун ҳисоб камтарак эҳтиёт кунен, фикри худтонам накунен, агар фикри падар модаратона, фикри дигар одамоям кардан лозимай. ҳаракат кунен ки маскаи мепӯшидагитонам вақти берун агар буроен маскаи простой даям, ҳаракат кунен дистансия гирен 2 метр. ҳозираш да ҳамуқа гап гуфтестан Америкада, умедворум имрӯз пага тестои нав меброяд, тест яъне ки ягон хел аппарат меброранд ки ҳамин теста камтар ускорит кунанд, на ин ки 5 рӯз, на ин ки 7 рӯзда ҷавобша гирем. лекин ба фикри ман пеша ёфтани ҳамин вабоя личенияша, пеша ёфтани вакцинаш, пеша ёфтани доруи ҳамин вируси паданавар, ино бояд сахт нашод тестрш кор кунанд. чӣ хер одами касала тестар уточнят кунанд, барое ки диден карантинни зонаш, именно карантинни мегӯм, именно инкубатсионни периоди ҳамин касал ай 15 рӯз то 20 рӯзай, яъне ки одами касал метавонад 15 рӯз 20 рӯз ҳис накунад касал шидагиша, баъд 15 рӯз 20 рӯз баъд осложнение метиҳад. баъзе одамо да ҳамин чиз тез меброяд, агар иммунитетон суст бошад, дар давоми 3 рӯз 4 рӯз уже сулфакунӣ, уже температуратон сар мешавад, лекин бисёри одамо да 15 то 20 рӯза дар танатонай. ай ҳамун ҳисоб агар ҳам хел тест аппарато тестар броя ки зади 5 соат дата ҷавобша дод ки ҳой бародар касали ай хонат набро, уже одамо хонашонда меистанд. ҳозир мо биромадем, ман намедонам ки масалан камерачим касала ё ки ягон одаме ки давидеста касала, ҳеҷ ка намедона ин чиза. ман намедонам ки ҳозир ҳамин оҳана ман мерасум, ҳамин оҳанда ягон хел вирус ҳаст. ай ҳамун ҳисоб дуо кунен, рамазонам пеш да омад, ҳаматона боз як бор дига мехостум барои даромадани моҳи рамазон табрик кунам як бор дига. ҳамаи мо да сабр тия худованд иншоалло. ва пештара видеомдам гуфтум, ҳадди имкон ҳамун сайтое ки ман пешаи видео парфтагӣ будум, ҳамун ҳаракат кунен, ҳадди имкон ягон айдастон ягон сум агар биёя ёрдам кунен, ҳамун шоти ҳамун духтарако да гузаронен.
пулгузаронишу дига контролша иншоалло сахт меқапем ки пули хайри кадагитон ягон ҷои нодаркорда ҳайф нашавад. Раҳмати калон боз як бор барои тамошо кардагитон, барои паддержкаотон. Бисёр вақт лайв мебарам, комментариётонда, саволотонда ман ҷавоб надодистам. ҳисобе ки вақт набуд, ҳозир вақтам бисёртарай ҷавоб додистам. бисёр вақт ютубда лайв мебарам. Агар хоҳен колокольчика монен вақти лайв баромадагимда ман бисёри вақт саволҳои бародарода ҳамунҷода прямой эфирда ҷавоб метиҳам. ҳама касо обод боше, дар амони худо боше. Бай бай. Ай Нью Йорк ҳаматонда. Бай бай.